ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 29 апрели соли 2025 навор кардам баҳри шумо як дона скутер ва боқӣ монда ҳамаш бардоро опело ҳаст. боварӣ дорам навор хуб мегзара, маъқултон мешавад. бардорои опелдор кадом маркааш набоша, мақсад чи автомобил, чи хона, чи замин агар бихоҳед савдо кунед, марҳамат дар рақамҳои муроҷиат кунед. Дар номерҳои баъдӣ мегирем, эълонш мекунем. дар масъалаи лайк ва подписатсия бепарвогӣ накунед. касе ки ҳамин каналда нав омагиҳай, хоҳишмандам ҳатман обуна шавед дар канал. тамошо кунед навори имрӯзара. хуб, мегзарем ба эълони якми имрӯзамон. эълони якмон чие? Гуфтем ки як дона скутер ки дар айни ҳол дар Данғара қарор дорад, дар Остона, хулас 2024 солаш беҳад маркаи нав. 10250 сомониш мега акамон нархша. мақсад я бор ҳамин заряд мети 60 километр меравад дӯстон. акамон худаш ба мо равон карда, ман пешкаштон кардам, яъне ки срочно савдо кардан дар Курай. И бениҳоят дар Курай айни ҳол ранге ки валасед. мақсад я магазин Исузу корта буд мекунӣ. номерои WhatsApp ва ҳамдасти яка марҳамат мондагӣ метавонед ки хитон занг бизанед. боз бардоро боқӣ монда маълумотаро худаш бипурсед. скутер навай 2024 солаш. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. эълон дуюм Opel Astra F ки солаш 1992 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. фаромӯш кардам ба нависонамаш. 13500 сомонӣ 92 сол. нигоҳ кунед яка дӯстон. мошин бо плюс ҳамаи 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. срочно пул дар кора мега аз сабабе ки мақсад ман Москва рафтесам, барои ҳамин мефурӯшмаш. боз камтар дига муомила дора. бине бардоро 8 моҳ ҳуҷҷат 13500 сомонӣ. шутка нест. гази бензин кор мекуна, аби мотор 1.6, коробка механика. рақамҳои акамона мегӯм тон. хулас 94 65 99 65 WhatsApp яка ба ҳамдастӣ. бардорои Opel хар, бардорои ки мақсад да Opel ҳавас дорем, ина марҳамат рафта як аз наздик бибинед. салонашам тоза, бад нестай. хулас хай мошин дар ҳолати средняй. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. боз як тайгар Opel Vectra A ки расолаш 1990 айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. чихела райражда гаштаги мошин сафедаги хишро агар бихоҳӣ атайга хада танировкаш мекунӣ бардар. хулас 15000 сомонӣ газ бензин ҳардаш кор мекуна. ина марҳамат дар кузов седан. аби моторш 1.6, коробка хай маълум ки механика дӯстон. дискови одди зайгай. рақамон 984 69 93 93 дӯстон. WhatsApp ва ҳамдастӣ. касе ки Vectra Ada, яъне ки Opel Sedan да ҳавас дора, марҳамат кунед, занг бизанед 15000 гуфтесай. боқӣ монда маълумотош айхада яка мошини худаш наха доя мега. ба эълони чорум мегзарем дӯстон. боз як тайга Vectra B Opel Sedan солаш 1991 айни ҳол дар Душанбе 12500 сомонӣ. газ бензин ҳардаш кор мекуна. аби мотори 1.6, коробка бошад механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка ходовоиш 100%, балонош 70%, 4 чашкаш, пломба. хулас ҳуҷҷатош будшидаги, аз ҳамин сабаб мефурӯшмаш мега. бардоро рафта як бибинед, агар маъқултон бошад дами шаҳр касе ки дар Душанбе бошад, я сусия важдени кунед. агар маъқултон шавад нархи 2 кило картошка гуфтесай. мегзарем ба эълони панҷум дӯстон. эълони панҷумон Opel Astra F, яъне ки Opel хеҷбек дар кузови седан. ана дар Душанбе 19000 сомонӣ нархи мошин. хулас газ бензинай, аби мотори 1.6, коробка механика. рақамо 784 ба плюс 990 рақамҳои тоҷикии худмояне 62 50 50 ҳам WhatsApp ва ҳамдастӣ. мошинча беҳад ҳолати хуб да қарор дора мега. утилизатсия дора, плюс и 1 сола ҳуҷҷат дора бардоро. мотор модул, мотор коробка ходовой, орлаёш ҳамаш яъне ки 100%. газ бензин қатъӣ мегарда.
айтак бигирем бардоро мошин ҳамагӣ 97 кг ягон ҷои ҷойгакинишам нестай 93-97 кг. харидори аниқ бошад марҳамат кунам мегӯям рақамода занг мезанам аз наздик боз муомила мекунем шербача. ба илон шашм мегзарем, яъне илон дигари Opel Astra-G любителои Astra-G-ам бисёр медонам. комент карден бардоро ҳамқа ҳурмат мекунен, аз шумо бениҳоят миннатдорам. рӯи комменти шумо ман ҳамин чизҳоро пешкаш мекунам. дигар моделҳоам дар кор бошад автомобилане банависонем пешкаштон мекунам насиб бошад. дар душанбе 47,000 нархи ҳамин мошин бензини холӣ хай дар кузофи хеҷибекаи аби мотори 1.6 коробка механика рақамон 91 41 02 41 бародаро ватсап дорад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. просто ки бардор ҳамин сум дар кор боша савдош мекунем. ҳуҷҷат дора. маромад занг бизанем бардор боқи монда маълумотро хеле яка бипурсен. ҳуҷҷат дора наки. ба илони ҳафтум мегзарем. боз Astra-G дӯстон. соли 1990 дар душанбе 44500 сомонӣ дар кузофи универсал дӯстон. хулас холи бензин қатъ мерав. газ аралашкагӣ нест моторшта, яъне аллакай ба худи шумо маълум чӣ хел автомобил. фикр мекунем ки нархи хелаш арзандаи 99 сол 44500 сомонӣ. механика 1.8 мотораш 558 рақамаша мегум +990 250220 ватсап яка ва ҳамдасти. мошин да ягон ҷош мақсад даридагӣ надора мега. 8 сол ки дар як даст истифода шудагай дӯстон. ин автомобил кондитсионер дора, 4 та балони 90% ҳаст. хулас ҳолати хуб мега камон. кузов, мотор ва коробка хадовай ёш мақсад ҳолатш хубанд. утилизатсия дорад. ҳуҷҷат солона ки надошта дастай. мегирӣ ва якта ҳуҷҷат мекунем бародар. мегзарем ба илони ҳаштам. Opel Astra-H солаш 2004 дар ноҳияи 8 қарор дорад. 55000 2004 афтесай 55000 сомонӣ 4 свет. як дона агар тонировкаш кунӣ туи равак мешава мошин. хулас беҳад ҳолати хуб дар қарор дорад. бензин, газ, авиамотори 1.6 коробка бошад механика рақамон 928 27 77 08 дӯстон. марҳамат ки якада бинависонен ватсапашта ёки прямои зангаш бизанен. моби гапай чӣ гапай ба чизе ки мақсад дар ғарибу бошен бо кадом роҳ агар бутанем марҳамат. мегзарем ба илони наҳам. Opel Astra-H ира солаш 2006 айни ҳол дар душанбе 51000 нархи автомобил. аби моторш 1.6 оддӣ обычный дига Opel-о бензини холия аллакай ба худи шумо маълум шид. моторш газ истифода бурдагӣ нест, яъне универсал дар кузовш. 1.6 мотор коробка механика рақамон 140 44 45 55 дӯстон. мошин ҳуҷҷат утилизатсия дора. нарушкаш кам кор дора гуфтаса камон. мошин як даст неки гаштагай. харидори аниқ марҳамат кина занг бизанага. мами нархи охир шай бардорам ба фикрам. хай шояд ки мамилак накардам. ба илони даҳам мегзарем. боз Astra-H дӯстон. ҳама Opel-ро пешкаш кардем ки бардоро ки Opel да ҳавас дорен. ягон тагар ба таби дилтон боша бағал тагар марҳамат занг зада барем бигирем бардоро. Astra-H соли 2004 дар душанбе тонировкаша бинем. хулас дар душанбе 50000 нархи автомобил. газ бензин кор мекунад дар кузови хеҷибек. аби мотори 1.8 коробка бошад механика дӯстон. рақамон 97 35 64 44 ватсап яка ва ҳамдастӣ. мошинчара срочно мефурӯшад мега. илтимос ако касе ки мақсад беҳуда боша хоҳишмандам занг назаяне. харидор набошен ғам натаяне. харидори ҳаққӣ аз наздик фақат. элони 11 мегзарем дӯстон. Opel Vectra C 2004 соли мошин 4 нисбет, яъне 26800 сомонӣ 2004 бардоро гуфтесай. Vectra C-ра гази бензин дар кузови седан. аби моторш неги камтара калонтар назар ба дига автомобило. моторш 2.2 бардоро 2.2.
коробка механика. Рақамо 975 73 73 ватсап яка ба амдасти. Мошинча задагӣ пусидагӣ надора мега. Мотор коробка вагон. Мотор коробка вагон зайга. Хадоиш боша тупча, кондиционерш ях. Бардоре ки дар ғарибен, дар тобистон мен ам мошина мегирен. Кондиционер ях хати роҳат када мошина ҳай мекунен мегарден шер бачо. Хулас ягон камоди надора мега камон. Марамат ки. Байлони 12 мегзарем дӯстон. Opel Vectra 20 солаш 1994 дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. Бародарои ҳисорӣ агар ҳамиҷа бошен да комент фикр ақидаи хитона бинависонед ё ки бигӯед мо ай Ҳисор тамошо дорем тара. Хулас 18000 нархи автомобил. Газ бензин кор мекунад дар кузов седан. Ана аби моторш боша 02 фарқ кесай 1.8 аз обычный чиё. Коробка механика дӯстон. Рақамо 908 44 44 18 ҳам ватсап ҳам дастин. Мошин нормальная. Берунаш боша камтара кор дора ҳами камтар краска талаб шидага. Ин ҳол ай бараш нигоҳ кунем бардоро дар назди балонош паридаст камтар. Ҳами қаш кор дора. Дига ҳамаш 100% утилизация дора. Нашоти ҳуҷҷатош хитон занг мезанем. Байлони 13 мегзарем дӯстон. Як тага Vectra солаш 1993 ям дар Душанбе. Бензин газ кор мекунад кузов седан аби мотори 1.6 коробка бошад механика дӯстон. Рақамо 985 88 66 96 66 96 ватсап яка бам даси. Дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, яъне ки ҳолатш хуба мега камон. Нарх навошам фикр мекунем ки ба хадаш арзанда. Мошинча тупча. Мотор коробка иёш ҷавобаш қатъи мега камон. Чашкош завод. Беварид. Краскаш навка, яй мошинча тана шиша, мотор стандарт, маслаҳато намехӯрад. Коробка 3 балони пачка, 1 та балончаи 70% дигари ҳаст мардум. Марамат кинем 24000 гуфтесай, ҳуҷҷат утилизация солона бо пирс ҳамаи ин дора. Фикр мекунем ки дар нархш арзона. Элон 14 мон чия яке бардум. Элон 14 ҳамия ки да охир наворасе, хоҳишмандам лайкора бизанен, нагрезен шер бачо. Навомагӣ ҳатман подписатсия кунен. Автомобил доро, хона доро, мошин доро, мақсад чӣ мол мақсад барои савдо дошта бошен, метавонед дар WhatsApp мо муроҷиат кунед дӯстон. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навори маро тамошо карден. Ман аз ин беҳад миннатдор. То навораҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо шер бачо.